درود. شرح امروزه نشست‌های مطبوعاتی را من گلافشان کریمова منظورتان می‌گردانم. در نشست اگنتی نظارت مواد نشه‌آوری نزد پرزیدنت جمهوری تاجیکستان اوید کاهش یافتن شماره گرفتاران نشه‌منده در کشور گفته شد. самат зафар директори агентии мазкур зикр дошт ки тибқи маълумотҳои расмӣ дар ҷумҳурӣ ба ҳолати 1 январи соли 2024 4160 нафар нашъаман ба қайд гирифта шудааст ки ин нишон дод нисбат ба соли 2022 221 нафар ё 5% коҳиш ёфтааст. аз ин теъдод 107 нафарро занон ташкил медиҳанд. тоҷикистанда дар соли сипаришуда ҳудуди 1,5 тонна маҳсулоти пастсифати ғизоиро аз муомилот берун кардааст. Темурҷон Абдулваҳобзода, директори агентии мазкур, зимни нишасти матбуотӣ иттилоъ дод ки дар натиҷаи гузаронидани санҷишҳо чунин миқдори маҳсулотро муайян карданд ки қисми бештари ин маҳсулот аз ҷиҳати бехатарӣ ва қисми дигари он аз рӯи тамғагузаронӣ дар борҷомааш аз муомилот берун шудаанд. дар соли 2023 аз 701 лоиҳаи сохтмонӣ барои ташхиси давлатӣ пешниҳод шуда 14 лоиҳа хулосаи манфӣ гирифта, 11 адад аз эътибор соқит шуд ва 2 адад ба мавқӯъ гузошта шудааст. Низом Мирзозода, раиси кумитаи меъморӣ ва сохтмонӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, зимни нишасти хабарӣ бо зикри ин нуқта ҳамзамон гуфт ки дар ин давра дар 1035 иншоот 5926 камбудӣ ошкор шуда, нисбати қонунвайронкунандагон ба андозаи 1,649,414 сомонӣ ҷарима татбиқ шудааст. корхонаи воҳиди давлатии тоҷик суғурта дар соли 2023 бо 547625 нафар шахсони воқеиву ҳуқуқӣ шартномаи суғуртавӣ ба имзо расонидааст ва корхона аз ин ҳисоб 39,459,000 сомонӣ маблағ ворид гардида, нақшаи солона 118,5% таъмин карда шудааст. ин нуқта аз ҷониби Мақсуд Шӯҳратзода, директори корхонаи воҳиди давлатии тоҷик суғурта, имрӯз 5 феврал зимни нишасти матбуотӣ ниҳоди мазкур гуфта шуд. моро дар дигар шабакаҳои иҷтимоӣ пайгир бошед. хайр.